ҳамасола аз моҳи апрел то 15 июн давраи манъи сайди моҳӣ дар Тоҷикистон бароҳ монда мешавад. бино ба иттилои мутахассисони Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд, ин маҳдудият ба марҳилаи тухмгузории моҳиҳо марбут мебошад. дар ин давра сайди моҳӣ метавонад ба ҳифзу такрористеҳсоли моҳӣ таъсири манфӣ расонад. дар ин самт кормандони Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд корҳои назоратиро ҷиҳати пешгирӣ аз сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ бештар намуда, дар натиҷа чанде аз сокинонро дастгир намуданд, ки дар ин давра ба сайди моҳӣ машғул мебошанд. дар ҳудуди дарёи Сир, обанбори баҳри Тоҷик ҳамагӣ 220 маротиба амалиётҳои фаврии шабонарӯзӣ гузаронида шудааст. Инчунин дар асоси амалиётҳои гузаронидашуда ҳамагӣ 220 адад санадҳои аз назаргузаронӣ ва оиди ошкор кардани қонунвайронкуниҳо 49 адад протоколҳои ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар бозорҳо, дар нуқтаҳои пухтупаз ҳамагӣ 65 адад амрномаҳои иҷроияшон ҳатмӣ дода шудааст. Инчунин дар ин давра аз тарафи Сарраёсат ва шӯъбаи бахшҳо оиди дағалона вайрон кардани қоидаҳои моҳидорӣ дар давраи тухмгузорӣ 4 адад мавод тартиб дода шуда ба прокуратураи вилоятӣ барои андешидани чораҳои қонунӣ пешниҳод карда шудааст. моҳипарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи ҷавон буда, он танҳо дар немаи дуюми қарни 20 пас аз бунёди обанбори калонтарини ҷумҳурии баҳри Тоҷик бо фароомоварии шароити мусоид барои парвариши моҳӣ дар кишвар рӯ ба рушду тараққӣ неҳод. боиси зикр аст, ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушду пешрафти ин соҳаи муҳими кишоварзӣ аҳамияти хоса зоҳир мегардад. ба соҳаи моҳипарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон диққати махсус дода шуда, баҳри афзун намудани саршумори моҳӣ, боло бурдани маҳсулнокии он, беҳсозии сифати нави моҳӣ, таъмини ниёзи бозори кишвар ва бо ин васила таъмини аҳолии мамлакат бо ин маҳсулоти серғизо ва ҳамзамон парҳезӣ, яъне маҳсулоти моҳӣ ва инчунин муҳайё кардани ҷойҳои нави корӣ ба аҳолӣ як қатор тадбирҳо андешта шуданд. бино ба маълумотҳо дар Тоҷикистон 65 намуди моҳӣ мавҷуд аст, ки аз он 10 намудаш парвариш меёбад. натиҷаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла таъмини амнияти озуқавории мамлакат буд, ки дар мамлакат беш аз 370 хоҷагии моҳипарварӣ ташкил шудааст ва ин шумора дар соли 2008 танҳо 7 хоҷагиро ташкил медод. имрӯз дар яке аз ҳавзҳои калонтарини моҳипарварии ҷумҳурии баҳри Тоҷик беш аз 15 намуд моҳӣ аз ҷумла моҳии пешонағафси сафед, зағорамоҳӣ, суфмоҳӣ, амури сафед ва сиёҳ, пешонағафси аъло, гулмоҳӣ, зармоҳӣ ва мормоҳӣ парвариш меёбанд. тасмим гирифтем, ки дар обанбори баҳри Тоҷик корҳои биотехникӣ ва барои дар оянда нигоҳ доштани моҳиҳое, ки дар ҳудуди обанбори вилояти баҳри Тоҷик, вилояти Суғд мавҷуд мебошанд, корҳои назоратӣ ва корҳои биотехникӣ гузаронда истодаем. аз санаҳои 1 апрел то 15 июн манъи шикори моҳидорӣ эълон карда шудааст. Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд назорати манъи шикори сайди моҳӣ қатъиян гирифта аз тарафи мутахассисони Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд, шӯъбаи наботот, ҳайвонот ва захираҳои моҳии вилояти Суғд корҳои назоратӣ шабонарӯзӣ бурда шуда истодааст. бо назардошти талаботи истеъмолӣ ва таъмини дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи моҳипарварӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд таъдбирҳои муҳим андешида барои ҳифз намудани моҳиҳо дар давраи тухмонӣ, ташкили хоҷагиҳои нави моҳипарварӣ дар шаҳр ноҳияҳо иқдомҳои некро роҳандозӣ мекунанд.